ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Фаромӯш накунед лайка ва ин барномаи хайрия. ва шахсое ки мехоҳанд зиёрати хонаи Аллоҳ кунанд, марҳамат дӯсто, ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинен WhatsApp дора, Қори Фаррух. Метавонед шумо зиёрати хонаи Аллоҳ кунед. Хурду хӯрок, ҷои хоб ҳамаш қад таъмин мекунанд. Роҳбаладу доранд ки хуб ҳамаро мефаҳмонанд, ҳамаро нишонтон медиҳанд. Ба ғайр аз зиёрати хонаи Аллоҳ кардан бо дигар ҷойҳои муқаддаси Макка ва Мадинаро метавонед ки сайругашт кунед, зиёрат кунед ва тамошо кунед. Коршон бо сифат ва нархошон дастрас ай дӯсто, муроҷиат кунед ва чӣ гунае ки мебинед дар байни рақамҳо ҳарфҳои н гузошта шудагиай, ин ҳарфҳои n ҳамчун як тире қабул кунед. Албатта ҳама медонанд ки вақти рақам чинданда ҳарф намезанӣ ку. Хайрия. хуш, бародар, хуш омадед ба барнома. Айни замон дар сабт қарор дорем. Чӣ мушкилӣ дошти худат ва сабаби муроҷиат дар ин барнома чие? Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ ба мардуми Тоҷикистон. Ман як духтарчаи маъюб дорам. Мақсад як солу 4 моҳ шид ҳамхи касалай. Ҳамро операсия кардан дар кор. Мақсад пул лозимай. Чӣ беморӣ дора? Бемориш ҳаму сараш калон шида яка. Озиш шумо дар наздаш нестен? Не яка дазиш нестем. Мо интернет шуруъ кор намекунем я бландӣ буромадагием ака. То ин ки связ дошта бошӣ, а? Бале, бале. Дар кадом минтақаи шумо? Дар Нуробод. Чия бемориш аз нуқтаи тиббӣ бигирем, мақсад чӣ ном дорад бемориш? Экспрессмиш меганам хеле. Ягон наворша, ягон чиша дорен, роҳӣ карда метавонем баъдан, мисол баъди суҳбат барои видеода мондан? Ҳамаи наворош ҳаст яка. Бо мақсад айнав даркоша бо айсар чиш мекунем, наворш мекунем, мепартем. Навор кун партоша. Мақсад ба имена маҳз барои ҳамаи видео як навор кун ай пеш. Мақсад амҷа бо чизора ситуатсияро фаҳмом, ма баъдан дар монтаж мемонам дар миёни ин видео. Вай мекунем, шаън нишон медиҳем. Чанд солае, чӣ қадар муддат шуд ин беморӣ дора? 1 солу 4 моҳ шид яка. 1 сол 4 моҳ шуд чунин беморӣ дора? 2 бор шид операсияш мекунем, ака ин дафарка меган ки шлангш, мақсад ҳамун пуштои сараш шикоф шудагиай, ҳамин зарду ҳама чӣ мерояд охе. Худаш гуфтан ки шлангш бизанем. Худаш чанд қайнае? Худаш 1 солаву 4 моҳа. Не, ира син солша. Бемориш чӣ? Бемориш аму вақт таваллудштанша? Ам вақт таваллуд шудагиш. хуб, вақте ки ҷарроҳӣ кардем чӣ беҳбудӣ шид, чӣ хел шид, чӣ натиҷа дод? Ана вақте ки акаҷон ҷарроҳиш кардем, ҳаму байни 3 моҳда ҳамин сар калон шид, рӯз ба рӯз калон шид. Хайр байни 3 моҳ 4 моҳда гуфтем операсияш мекунем сараша, гуфт гарантӣ надоданд. Гуфтанд ки ин мақсад гарантӣ надорад ки оё зинда мемонад ё ки мебарад. Хайр накардемаш. Бо чанд вақт гузашт ки ҳамин сараш ҳамин шикоф шид, ҳамин зардову буромад. Ман иша нафаҳмидам, гуфтем баъди ҷарроҳӣ, бо баъдан гуфтем ки ҷарроҳӣ накардем. Нафаҳмидам, ҷарроҳӣ кардем шумо ё ки накардем? Бояд ҷарроҳӣ дига кардем ака. 2 бор ҷарроҳӣ кардагиам. хуб, дар вақти ҷарроҳӣ кардантон, мақсад оз ман амин масъаларо пурсидам, дар байн гуфтем ки ҷарроҳӣ накардем барои хотир, яъне ки кардем. хуб, кардем. Ҷарроҳӣ чӣ натиҷа дод? чӣ кор шид баъди ҷарроҳӣ? ҳамун натиҷаш ки мақсад ҳолаташ вазмин шид, бо рӯз ба рӯз ҳамихе вазмин шид. Ба ҷои беҳбудӣ бадтар шид? Бале, бадтар шид. Бо гуфтанд ки ҳамуро шланг бигзаронем, мақсад шланг бигзаронем. ҳамун як шланги худаш 6000 сомон яка.
хоб дар ӯ ҷарроҳии якум ки карден бадтар шид, чӣ буд сабаби мушкилӣ? Шланг набуд? Сабабиш ки ҳамуро бояд мо операсия мекардем, ҳамуро шланг мегузарондем, шлангиш нагузарондем. Яъне ки барои чӣ хотир агане ҷарроҳӣ кардан дар ҳолате ки бидонанд ки шланг гузарондан дар кора ва бе шланг ҳолат бад мешава, пас ба ҷарроҳиро ба кадом мақсад кардан? Ба мақсаде ки мақсад яке мембра гарантӣ надодан ҳамира акаҷон. охи яке мембра гарантӣ надоданд, леки кардан ку? Ман хиди амалшона дар назар дорам ки барои чӣ кардан. Мисол инҳози гуфтаесте ки дар ҷарроҳӣ кардан бояд ки шланг мемонданд ва ё мисол медонистанд ки шланг мондандар ку. Ана он ҷарроҳие ки мо кардем, мақсад якумбораш хай кантая 15,000 шида. Ана дуюмбораш кардан, ҳамун сара кардан, ҳамун сари холиро операсия кардан 28,000 сомон гуфтанд. ҳамуро хай мо кардемш, ҳамуро операсия кардем. Мақсад рӯз ба рӯз ҳолаш бад шид. Гуфтем чуа ки мақсад мекунем, на? Гуфтем соз мешава ҳамин. Ана гуфтем ки биё шлангаш бигзаронем, мақсад накардем. Гуфтанд ки вақте ки шланг операсия мекунем, мо гарантӣ дода наметунем. хоб ман рости гап нафаҳмидам брат. Мумкин хай тамошобино ягон чӣ фаҳмам, барое ки ҳар як дофа ман мепурсам маънои гап гум мешава. хоб хай чӣ кунем? Видеоша чизоша роӣ кунем мода дар монтажи шутобе ки баъдан бимонем. Чӣ карта дорем дар видео, чӣ карта мемонем ва чӣ қадар маблағ дар кор мешава барои ин ҷарроҳӣ? Ва оё ягон маънову мақсад дорад ин ҷарроҳии баъдӣ ки шумо мақсад дорем бикунем, дар ҳоле ки дуборе ки пеш аз ин карден бенатиҷа шуда ва таъсири бад расонда? Ана мера мо акаҷоними рӯз ба рӯз ҳолатш ба вазмин шидисем. Мақсад ҳамин пӯшайку се ҷо ҳам ки оли видеоша роӣ мекунам ака бинениш ягор. Ҳамин се ҷо ҳамин хешкоб шуда ки ака ҳамин ҳар рӯз ҳамин ҳар чӣ мебуроя охи. Ҳамуро маҷбурем ака ки ҳамин шлангаш монем. Ҳанги мақсад қай операсияш 23,000 сомон гуфтандаш. Вақте ки шумо карда буден, чӣ мушкиле буд ки шланг намонден? Дар ҳолате гуфтанд ки мақсад гарантӣ дода наметунем ки ҳамин мезия ё ки намезия. Зинда мемона ё ки намемона. Яъне ки ба ҳамин хотир шланг намонден? Не, мо мақсад мо ба кала нагирифтем. Мо ҳамин кора ба кала нагирифтем ки мақсад гулаг мо яке намезия, мақсад яке мембра бар. Яъне ки шланг мондан риск буд? Бале, риск буд. Мақсад ки аҳоло чӣ ба риск оё нест? зинда мемона? Аҳоло чӣ ба риск нест? ҳозир якаҷо рӯз ба рӯз ҳолатш вазмин шидеса. хина дар ҳолате ки ҳолаташ аз пештара вазминтар шуда боша, дар ҳолати аввал ки шланг риск боша, пас имрӯз шланга рискаш бо вазминтар мешавад чем аз будагиш? Не, гапи шуморо ҳам туғри ака. хай аллоҳ шифот я аллоҳ кӯмактон кунад брату. Просто ҳамин хитам ба фикрам ки фаҳмидӣ, мисол дар рафти гапзанӣ бисёр чиза мушоҳида кардӣ ки маънои бисёр ҳаракатҳо, маънои бисёр чизо чӣ хел бигӯм гум мешаванд, худ фаҳмидистӣ. лекин хай умедворем аз даргоҳи Аллоҳ ки шифои комил бития ва соз шава. Раҳмат акаҷон, раҳмат. хоб хай чӣ коре ки дасти мо меяд бо ҳамин як видео кардан ягон ҷой мо кам намешава, мушкил нест, бародар мекунем. Чӣ карта мемонем дар видео? ҳамун Сбербанка душанбести ака. Майли хоб акаҷон. хоб брат, як бор дигар аз даргоҳи Аллоҳ талаб дорем ки шифои комил битияша. Шумо да барор ва сабр. Раҳмат калон акаҷон, худованд ин мақсад хизмат мекунем.
خداوند قبولش کنه. саломат бошем братҷон, паноҳтон ба худо. майли хуб акӣ. бародара часпи дар охир связаш халалш дига нарасондем, хай хотири связа ишам ягон ҷои мушкилиш нестай. дар омон шумо хай дидем бародаро, фаҳмидин кӯмаки хитона дареғ надорен. ҳоло видеоро дама рое кунам, ма ку бибинам, мисол дидаги нестам ма бибинам. ва касе ки агар молиявӣ кӯмак кардан натона, метавонен ки ба ҳамин видео як лайк монда ё ки як комментария бинависен, ё ки ба дил хоҳ сайтое ки ҳастен ё ки ягон дӯсту рафиқи дигатонда, ягон саҳифаҳои шахсӣ хитонда метавонен ки сторис кунен ё ин ки ягон инстаграм дорен, ягон чи дига. ҳамиам сабаб мешавад ки паҳн шавад видео ва дигарро кӯмак кунанд. Сабабгори ин кӯмакам шумо мешин. Савобуш та шумо ҳам мерасад. Лайка фаромӯш накунен. Дар рӯи экран видеои нави шумо аз ин рубрика дигар видеош ва ссилкаи веб канал дар рӯи экран. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.